Бародари азиз, моҷароҷӯии мо идома дора, ҳаракат дорем. Чанд вақт навор нагирифтем аз сабаби беқувватӣ, шалпар будан. Ҳамин сабаб навор нагирифтем. Имрӯз дидеста ки ба куҷо рафтестем, ба болои тарма. Шаршараро ҳозир бояд бинем мо. Шаршараи калон ё ки ҳозир камай, ҳозир камай ба фикрам. Боло хунукай, барои ҳам камтарай. Тобистон насиб боша, яке агар омадем, ба шаршара нишон медиҳем. Ҳам шухҳои калони зарде мебинӣ, ай ҳам боло мерезад то ҳами таҳ. Ай боло мерезад дар таҳ, намефаҳмӣ ки дар замин мезана, мисли майдаборон мезана. Ҳам хеле хай кӯҳҳоро ҳам тамошо кунӣ. Инҷо макони нахчира, дар инҷо нахчир истироҳат мекунад. Хатико ранги гиргае, саго пешпеш кофта гашта истанд. Нахчир мехӯбанд ягон та яке, ягон нахчир қапан хаяке. Бачаҳо, ҷои хафагиш нест. Ин дафъа халосшу намедозам ранги қашқалдоқ, ба хапанаш мерам мехапаш. Ҳаре Рамазон наздикай, ягон гӯшт шава, бисёр хуб мешава. Хай бародаро, арафаҳои Рамазон муборак боша. Худованд ҳамаи моро қувват диҳад, тавфиқ бидиҳад. Навори мо идома дорад. Хирса диди бачаҳо? Ҳамин хирсай дар ин сар ёл гаштист. Мо ҳам қариб мерем, сарсар ёл мерава. Я чанд та хирси бачаҳо дидистем. Я ай боло мебинем, агар наметинсем мера дида. Неки айҷа мо дидемаш. Боз мо ҳам ҳамин тараф мерем, пешиш мерем. Хатиҷа, ассалому алейк. Ягон гӯштингир ҳастед? Ягон та як гӯштӣ мегирӣ? Агар тарсем, агар шумо ёшоб тарсем, ман пир гӯштӣ бигирам. Не, мегирем. Мегирем. Камера букшам немеге? Не, камера букша отказ меги. Ин хирс бузбалай, хубай нисбати дигар хирсо. Ҳай мо ҳаракат кардем. Ина бародаро, ай барф омадем, хирси гуфтагиму, хирси дидагиму уҷа рафтаги. Агар байни дарради сияя, дар тай сияи наҷимидеса, и тараф рафт бай сияҳира. Ҳамун хирс ҳамияй ина ба иҷара омад. Дар сияҳӣ қарор кард, не, дасти чап рафтист. Ина бародаро, мо дар иртифои баландии 3000 метр зиёдтарем, 3400 ҳам хеле ҳаст. 3 май дар баландии 3400 метр аз сатҳи баҳр. Ин мардак тиёқ фурӯшидааст, кори дигар надорад. Барф боридааст бачаҳо, агар бине дар камера биёя, наомадааст дар рости. Дидесте, барф омадааст майда майда, майда майда барф омадааст. Я баландай бачаҳо, барои ҳамун барф, барфҳои оштагӣ ахир ҳамин ҷай. Ай боло барф якқадай. Ӯ шӯхҳое мебинед, шӯхи ростанд. Ана ҳамин ҳамун шаршараи ваъдадодагиай. Ҳозир ов камай, хунукай. Тобистон меой, ай ҳамун боло дар ҳамин таҳ мезананд. Е ин нест, якта я, якта гар тарафтарай. Ана вайш бо хубтарай, бо хушрӯтарай. Макони нахчиро бародарам мо тамошо кардан омадем. Рости гап, ҳамта ҳавои гавзда гавзда омадем, барои ҳамин нахчиро надидем. Ҳамиҷа ҳаст макони нахчиро, ҳамиҷай. Нахчиро медонем ки ба ақлай нахчир, бачаҳо, бизи кӯҳира мегем. Ба ақлай овоза бишнава, бинад, дарҳол гум мекунад хича, ба ягон шух мерава, қарор места, намебиниш. Ҳозир нахчир рангаш ҳами хеле зардай. Хай бо дам гирем, боз ҳаракат карда идома медиҳем гапа. Ин мардака чишмоша барф бурд. Барф чишмоша зад. Ранге ки сварчикора мезана ҳам хел. Ина бародаро пай хирсе ки ҳозир гузашт дидимаш дар сари ёл дар иҷа. Ана ҳамиҷа дида дидимаш. Ягон 100 метрга то чишер мондагиай. Ина пайш. Мо надидистем. О, пай навай. Хирси буз балай хубай. Бузбалай бузбала неста. Тенҷай. Айн ҳамин ая ваҷа фаҳмиша короче чор чилик хеле ише мардак хасан қа бузбала мешава. Не, бузбалатар мешава. Ина нохунош. Агар диёр боша, ҳамин хел рафтагӣ. Ина нохунош. Ҳамин хел рафтагӣ. Ина пай нохунош. Короче мебирем. Ана вай ҳамҷо рафтагӣ. О, хунаш намерим. Бародаро мо сари теға баромадем, инҷа ахирун сари ёлай. Ана нав пай баробар. Ина бародаро имсол баҳор ки дер омад, сағро айтай барф чанд қай? Як фирм 2 метр 3 метр ҳаст. Шикоф карда берун бурмадагиян. Баҳор дертар омад. Соли гузашта баҳор барвақт мо омад, дарҷа хунак кард. Дарҷа хунак кард. Имсол баҳор дер шуд, бедор шуд, хест барфа канда буромад. Мо ҳам рафтестем боло. Е бародари азиз, боз я тамошо кунӣ. Шӯхҳои ахиран нишон дода будум. Ана ҳам шаршара ина қариб мадем. Ҳо, авроро мебинӣ? Ҳозир мерем дар авро мерасем. Хеле бародаро моҷароҳои имрӯзаи мо. Шалпар шалпар шудем, не ки ай боди ҳавои тозаи боло бо роҳат мекунӣ. Ту наметарсӣ ай чӣ? Шт! Оддӣ ихтора бепарво. Бачаҳо моҷароҷӯии мо ба охир расид. Ина ай тараф рафтем, чӣ хел меғутидӣ, ҳозир чӣ хел меғутӣ. Ина гарм шид, барф об шид. Рафтем кӯҳ пушта як тамошо кардем, як роҳат кардем. Ай тамошо гаштем. Ҳозир ба ҳамин раҳ рафтан мегирем. Боз дар раҳсе дидем агар якҷоя тамошо мекунем. Нақши рост гап нигаҳ накардем, дурбинам надорем. Камун бо дур беса. Нигаҳ накардем, агар не бояд боша ҳамҷа. Макони нақшироҳ. Ана ҳамин макон макони нақшироҳ. Мо ҳам хамидаистем ҳамин барф хатӣ. Дар барф чишмот дига намебинанд. Афтоб мекуна, барф чӣ мекуна? Нури афтоб қафо мегардона. Яъне ки ҳамун нури афтоб 2 баробар дар руд мезана. Барои ҳамун чишмота мебара, рута месӯзна. Ҳам хеле гап хабар. Ина бародаро я раҳсоз кардам ай барф барои бародарои гаҳ роҳат карда биён. Ку биё кулухшунӣ кун, кайф мекунӣ. Е, ана, ана тормозора биҷиқ ки поюм калпай. Тормозора биҷиқ. Иҷа сияҳай ягу шохи чих дора. Камакак сурх мешава, баъд мехезӣ. Назана, дар гуҷоят назана. Бишин бача. Бишин. Ин мардак жилет дора. Ай шаҳр наомадагӣ ай. Ҳозир съёмка карда мерам. О, ба инҷа мерем, о? Тамом. Бародаро ки тани мо тақдири худо инҷа то инҷаро мегӯем ки пиёда нарем, сувор бурем. Ку бинем дар раҳ па агар ягон чӯби чих набоша. Хай тани мо тақдири худо рафтем. Е! Яху! Тарма пармайга мешава. Е, тарма мешдасти. Е! Тармай хуб мешдаст. Кой хега брем чӣ мешава? Е, дар тарма омадем, рост мешем. Е, барф сарай тарма тез намедава, лекин инҷа бояд дава. Ҳаракат, ҳаракат, тармаро ёрдам кунем. Аҳа, рафт. Нимаш харо кард, нимаш рафт. Буре, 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 буре. Тармаро съёмка кунем. Рафт, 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 неки ях кардем. Бира! Ё ки раҳ каш ки ман худам бурам. Ин хеле намешава. Тарма ғам дод, нарафт. Худам бурам. Ей! Вау! Хай! Хай! Ана! Я бисмиллоҳ! Бия ко! Парха савор! Хе, ана! Ана, ана! Ана! Биё! Бовар ки ин роҳат ай роҳат. Не, не, тар намешавад. Барф хокай. Барф тарай тез медавӣ, тар намешава. Ана шишт. И якта чӣ доштааст? Лингора вардор, якта шим доштааст. Як бурук доштааст барои ҳаму. Биё, некте поюмтар мераго. Ҳай! Ана роҳат. Ана сафеддара. Сафеддара, ана сафеддара. Бародар, расидем дар ҷои хатарнок. Раҳи мо бояд ҳамин хел боша. Агар хоҳӣ ки раҳат хатарнок набоша, ҳамин сарсари ёл қати мерай, ягон 5-10 километр дуртар мешава. Раҳат дур мешава. Не ки мо моҷароҷӯ ки ҳастем, барои ҳамин ҳаминҷа мехамем. Дидест, иҷа чӣ хел ҷой? Иҷа чӣ хел ҷой? Рафтем, ҳаракат кардем майда майда. Дар по музаи резинӣ дорем. Иҷа берсӣ ё ки ягон намуд попӯши дигар ёрдамат намекунад. Ана ҳаминҷа қати хамидан дакор. Бародарон, навор гирифта наметавонам. Дар поён агар ягон ҷо прихун боша, навор намегирем, тоза мекунем, баъд навор мегирем. Яке агар тенҷ бирем, боз вохӯрӣ мекунем. Ҳаракат ки. Ана бародаро, хамидем хела поён, одам иҷа идома доштааст бо. Ис тарафи поён рафтанам қин аст бачо. Ана ҳамуҷа рафта гузаштарам хел рафтан дакор. Ҳол раҳмон ним намешава. Ина хамидем бачо. Бачо, дар бораи Гилдара видеонаворҳо мекунем. Агар ёд дошта бошед, навори гузашта бедоршавии Гилдара ном дора. Касе тамошо накардааст, тамошо кунад. Бедоршавии Гилдара. Гилдара як дарёчае ҳаст ки, дараове ҳаст ки дар фаслҳои хунукранг, баҳор, зимистон, тирамоҳ, ахирои тирамоҳ ва ҳамин қадар дарё мешавад. Нисбати дигар обҳо фарқш ҳамия ки дарётар мешавад. Обҳои дигар бошанд дар вақти баҳор зиёд мешаванд, дарё мешаванд, не ки Гилдара дар баҳор дарё намешавад. Дар тобистон, дар тирамоҳ дарё мешавад, доим сел меояд. Рӯзе ки ҳаво гарм мекунад, сел меояд. Сабабаш ҳамин аст бачаҳо. Иҷа кӯҳҳои баланд баланд дидесте ки бисёрай. Ҳамин кӯҳ тарма меояд, инами хел тарма қатиш рега меёра. Регои танаи девола меёра. Вақте ки тарма об мешава, регам дар дуни об мезана, об дарё мешава, мешава сел. Ина ҳамин реги дидесте, ина тайпои хати кӯҳ ҳамаш Гилдара мерава. И тоқа нест, и ай 100%, ним фоизша мо дидестем, нишон додистем. Поёна дидесте ки ҳамаш, ҳамин ҳамаш Гилдара мерава. Имсол ба фикрам куприки Рагнова мегирад, хибшон мебара. Ай ҳозир сар кардагиай. Имсол барвақттар сар кардагиай, барои ҳамун дидесте ки хурдагиай тармара. Ҳол тарма бисёр ай. Ана ҳамин хел мехӯра, мешӯя, мебара. Ҳозир ова дидесте мо дар саршавишем, намебинӣ ова ё ки мебинӣ? Соф ай. Ай ҳамин тарма поёнтар мерем, Мебинӣ ки лоялу шудааст. Бародаро, ина наи знакай махсус ай барф тёр кардагӣ, ки омадӣ дар иҷа раҳгум намезанӣ, ҳамин тараф мерай. Ина ҳамин хел знакай, нулш ҳамин тарафай. Ина вақте ки омадӣ, фуромӯш накунӣ, ки раҳ ҳамин ҷай. А знака задӣ. Ҳеҷа знак бисёр даст, ҳамаи знакҳо ҳастанд, ҳамаи знакҳои движения ҳастанд. Ҳеҷа бисёр знак даст. Хеле ҳаракат кардем, қариб омадем. Бародаро, и камоли поринай не, арарови поринай, бачаҳо. Ғавсиш ина, хай худтон бугӯе, ки чанд сантиметрай. Ина ровно нимша намегирад дастҳои ман, ай ним камтарша. Ина ира агар меёфтем, порина мезадем, ина михаш бисёр бамаза буд. Имсол насиб боша, агар об набарад, дар дуни говзамбур ҳавло мекунад, баъд мехӯрем. Бачаҳо, расидем дар ахири моҷароҷӯимон, дар ахири сафари моҷароҷӯимон. Омадем дар ҳамон росте, ки хирс ба бачаҳош мечарид, не ки ай дигар тарафи дара. Бозам ҳам хирса дидем, бачаҳош қати чарида истааст. Барое ки бини, ана ҳамиҷа инами хирс ба бачаҳошай. Ҳамун хирс ба бачаҳош аҷиб мидист. Бародаро, ногуфта намона, дафъа фуромӯш кардем гап занем. Ҳамин хирсе ки ҳоз дидистем, хирси нохунсафедай. Хирси нохунсафед нисбати хирсҳои маъмулӣ бақувваттарай, ҳаҷмаш калон намешава, лекин хирсҳои худмона метавона ки бизана, бақувваттай мезана. Боз чӣ преимущество дора? Биниш камтар, ба фикрам, дарозтарай нисбати хирсҳои мо. Ҳамхели гӯшош, хай гӯшош гӯшои хирс ҳамхел. Ҳаҷмаш дар Тоҷикистон камай, не ки имсол ина мо дидем, якум бора дидистем, дуюм бора дидистем хирси нохунсафеда. Ҳамин хирс қати бачаҳош ҳар сеш ай ҳамун намуди хирси нохунсафедай. Бародари азиз, мо расидем дар охири навор. Зиндаву ҷовид боше, дар амони Аллоҳ бошед. То боздид дар видеоҳои дигар вомехӯрем. Ба хотири хирси бачадор як лайка дареғ надорӣ. Бародаро, дар вақти тамошои ҳамин хирс гаштем, ки як хирси дигар дар иҷа. Нигаҳ кунед, ки камера мегардонам. Ҳамин хел гаштем, ки як хирси дигар дар ҳамин ҷа, лекин намефаҳмем кадомаш хирси нохунсафедай. Аммо кадомша навор гирифта будем. Ина иам ду бача дора, вайам ду бача дора. Инш ай тарафи дара, унш ай тарафи дара. Ина бачаҳо, тамошо кунед. Нисбати солҳои гузашта, фуромӯш накунем, хайрхеш карда будем, фуромӯш накунем, хирс ин сол бисёртарай. Наздиктар меяд, бо наворш мегирем, бачаҳо.